21 шӯрои машваратии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ аъзои шӯрои машваратӣ, роҳбарони як қатор вазорату идораҳо, намояндагони шарикони рушд ва бахши хусусӣ иштирок намуданд. Мавриди зикр аст ки солҳои охир бо мақсади тақвият бахшидани рушди соҳибкориву сармоягузорӣ ва фароҳам овардани имконияти боз ҳам беҳтар тадбирҳои мушаххас аз ҷумла ба қайдгирии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ дар низоми равзанаи ягонаи мақомоти андоз содаву ройгон ба роҳ монда шуд ки ба боз ҳам осон ва камхарҷ шудани оғози фаъолияти соҳибкорӣ, афзоиши шумораи соҳибкорон ва дар маҷмӯъ фаъолнокии иқтисодии аҳолӣ замина гузошт. низоми равзанаи ягона ҷиҳати ба расмиятдарории амалиёти содиротиву воридотӣ ва транзитӣ барои дастрас намудани иҷозати корҳои сохтмонӣ, пешниҳоди шартҳои техникӣ оид ба пайвастшавӣ ба шабакаҳои барқӣ, ба қайдгирии амволи ғайриманқул ва дигар механизмҳои муосир бо истифодаи технологияҳои иттилоотӣ ташкил карда шуд, ки ба раванди фаъолияти соҳибкорӣ имконият фароҳам овард. саноат яке аз соҳаҳои муҳим ва тавлидкунандаи асосии неъматҳои моддӣ ба ҳисоб рафта, истеҳсоли васеъи маҳсулоти ниҳоӣ бо арзиши иловашудаи баланд ба пешрафти бахшҳои дигари иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои кории нав, гардиши дохилии молу маҳсулот, афзоиши содирот, устувории низоми пуливу молиявӣ ва дар маҷмӯъ ба таъмини зиндагии шоистаи аҳолӣ мусоидат мекунад. ҷумҳурии Тоҷикистон доираи корӣ, манбаъҳои кофии энергияи сабз, мавқеи мусоиди ҷуғрофӣ, мавҷудияти бозорҳои дохиливу хориҷӣ, иқлими мусоид барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар омилҳои пешбарандаи истеҳсолоти саноатӣ аст, ки барои тараққиёти босуръати тамоми бахшҳои он, бахусус саноати маъдан ва металлургия, мошинсозӣ, истеҳсоли масолеҳи сохтмон, саноати сабук, хӯрокворӣ, дорусозиву кимиё ва дар ин замина ҷиҳати тараққӣ додани истеҳсолоти миллӣ шароити мусоид фароҳам меоваранд. бо дар назардошти омилҳои зикршуда саноатикунонӣ бо суръати мамлакатро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафи чоруми стратегӣ эълон намуданд. барои рушди соҳаи саноат як қатор барномаву стратегияҳо қабул гардида дар натиҷаи татбиқи онҳо саҳми соҳа дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 12.1% соли 2014 ба 17.4% дар соли 2020 расонида шуд. кори ҷаласаи 21 шӯрои машваратии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ аз се банд. натиҷаҳои мониторинги иҷрои қарорҳои ҷаласаи 20 шӯрои машваратӣ, натиҷаҳои фаъолияти гурӯҳи корӣ оид ба таҳлили вазъи соҳаи саноат ва муайян намудани имкониятҳои нави баланд бардоштани иқтидорҳои соҳа ва масъалаҳои рушди тиҷорати электронӣ, таҳлили соҳаи содирот ва ташкили низоми миллӣ дар ин самт ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи хӯроки умумӣ ва хизматрасонӣ дар соҳа иборат буд. таъкид гардид ки тибқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии таъсири бемории сироятии COVID-19 ба соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон, ба иншоотҳои сайёҳӣ, меҳмонхонаҳо, корхонаҳои хӯроки умумӣ, марказҳои саломативу варзишӣ, осоишгоҳҳо, ҳамлу нақли мусофиркашонии байналмилалӣ як қатор имтиёз, аз ҷумла дар шакли таътили пардохтҳои андозӣ, пардохт накардани маблағи иҷораи моликияти давлатӣ, фоизи қарзҳои бонкӣ, пешниҳоди қарзҳои имтиёзнок ва дигар сабукиҳо муҳайё гардид. бо мақсади такмили хизматрасониҳои давлатӣ лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизматрасонии давлатӣ таҳия ва ба баррасии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид, ки мақсад аз он баланд бардоштани самаранокии фаъолияти мақомоти давлатӣ бо истифода аз имкониятҳои васеъи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ мебошад. аз ҷониби агентии омор 31 намуди ҳисоботи оморӣ пурра ба низоми электронӣ ворид карда шуда, хусусан дар соҳаи саноат раванди ҷамъоварии 3 намуди шаклҳои ҳисоботи оморӣ аз соҳибкорон бо усули электронӣ роҳандозӣ карда шудааст. инчунин вобаста ба рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ тавассути кортҳои пардохтии бонкӣ, пурра ва расман ба фаъолият шурӯъ гардидани низоми равзанаи ягонаи ба расмиятдарории амалиёти содиротӣ, воридотӣ ва транзитӣ аз 1 сентябри соли 2020
таҳлили рейтинги миллии фазои сармоягузорӣ, тасдиқи қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 октябри соли 2020 оид ба консепсияи ташкил ва рушди кластерҳои агросаноатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва барномаи муҳайё намудани шароити мусоид барои ҷорӣ намудани таҷрибаи муносиб дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ иштирокчиён ибрози ақида намуда фикру мулоҳизаҳои судманд баён доштанд. Дар ҷаласа сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафҳои стратегии давлат аз ҷумла саноатикунонӣ бо суръати мамлакат, баланд бардоштани суръати афзоиш ва васеъгардонии истеҳсолот, истифодаи самараноки бартариятҳои минтақавии соҳаи саноат, истеҳсоли маҳсулоти рақобатноки ба содирот нигаронидашуда ва ивазкунандаи воридот, аз нав таҷҳизонии истеҳсолоти амалкунанда, содироти маҳсулоти ниҳоӣ, ҷалби сармоя, низоми идоракунии корпоративӣ, баланд бардоштани масъулияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар самти рушди соҳибкорию сармоягузорӣ, таҳкими ҳамкориҳои давлат ва бахши хусусӣ дар минтақаҳо ба масъулон дастуру супоришҳо доданд.